баҳодиро портер бозор марҳамат мошино ях кида умд дар каноша ҳамаша дар ютуб канал партифтем дар ютуб канали хаҷ авто ва суд авто бо авто арзон тж мебурая баҳодиро ҳатман дар муда тамоша кардан мебе савдо шудми чанд пул акам мемодани чанд пул ин худа томе омадан мегире понтербозуи шаҳри хуҷанд яхе мошина дорам досу ин фарошам вай кун ҳамутун омадан мегиред омадан мегиред хотирои бо видеои пурраша партифтем дар канали Таҷ авто метавонед дар онҷа тамошо кунед.